ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, шербачаҳои ғариб, бардоре ки айдуру наздик айни ҳол маро тамошо кардесен. Саломи дуруди хидмат баъри шумо мерасонам. ҳатман имрӯз 8 ноябри соли 2025 навори автомобилҳо кардем баъри шумо. Бардори азиз, дар навори имрӯза Opel ҳастая, Daewoo Nexia ҳастая, Daewoo Tico ҳаст. мақсад бовар дорем ки видео ништак мегзара. Фикр кеса бошед ки ман 15,000-16,000 сомон дорам, ягон машини ба таби дил боша ки ман бигирам ҳайканам бигардам. Дар навори имрӯза ҳастая. Бардоре ки машин зиёд дорен, хона чизе боша набоша, агар ҳатман метавонед ки барои реклама муроҷиат кунед. хулоси гап, қиссаро кӯтоҳ мекунем. Бардораҷонои ғариб навори имрӯзаро тамошо мекунем. Якм эълон мегзарем бе ягон хел гирзои пурзои ора айбан гирифтем. бардоро эълон якмон чие? Opel Omega 94 сол нарх мегӯям то мардоро шояд ки бовар накунен. агар ки бовар накарден ҳатман дар рақамо яка занг зада муроҷиат кунем. боз дар душанбе аст соли 1994 ки холи газ қатӣ меравад. 1.8 мотораш механика коробка. рақамои 999 09 04 96 марамат занг занед. мошин на хадуҳай ака кор надора, не мелич кор дора. мотораш неки 100%, коробка 100%, хадои ҳам 100%, ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. бинен нарх ака 10,000 сомони нарх. срочно бо муомилаи хуб ҳам дора. тариқи WhatsApp занг зада муроҷиат кин. рафта як бор ай наздик да ғариб боше, агар хитон аз назар гузаронда натонен додаротона ёки акаотона равон кунед. эълони дуюм мегзарем. Opel Vectra A айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат аст. дами хиди Ваҳдат бардорҷуно 91 сол 12,000 сомони нарх. хеле нарх наво бардоро дар автотои бисёртар во мехӯрад. дар канали автотои бисёртар во мехӯрад. чӣ хеле ки аблошкаи навора дидем бардоро навора ҳақиқи даст. хоҳишмандам лайкора бизанен. 12,000 нарх, бензини газ, мотор 1.8, механика коробка. 970 96 22 96 марамат занг занед. полни мошини вперёдай. мошин созай хидм мега акамон ҳайкада гаштам. ака бо харидор бошад чахчах мекунем. ҳуҷҷат қатъи утилизатсия дора. эълони сеюм мегзарем дӯстон. Opel Calibra солаш 1992 дар ноҳияи Бовҷон Ғафуров айни ҳол қарор дорад. нархаш 12,000 сомонӣ. бо торговица мекунем мега, яъне ки боз муомила мекунем. танҳо бензин, мотораш як калонтарай бардоро. мотораш 2.3. баъд аз харидорӣ кардан бардор азиз, шумо шарт нестае ки такси бизанед. хуб, коробка механика аст. ҳатман ба рақамои 901 08 07 51 зана муроҷиат кунед. ҳуҷҷат 7-8 моҳи дига дора. утилизатсияам ҳастай. чорумин эълон мегзарем дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, шербачаҳое ки айни ҳол қарор дорен дар кадом нуқтае набошад. Opel Vectra A солаш 93 дар ҷамоати Расулов қарор дорад. 13,000 сомони нарх, бензини газ аст. коробка бошад механика, мотор 1.6, оддияк обычный. рақамои 928 88 92 22 марамат бардоро занг бизанед. рафта як бор дига мошина аз назар аз наздик бибинед. хулас документ надора. иш гуфтаамтон ҳуҷҷатҳо бучидега, муомилаи хуб ҳам дорад. чӣ хеле ки рақамҳоро гуфта гузаштем бардоро. ваҷдани кардан аз шумо, ҳолат состояние мошина фаҳмидан аз шумо бардоро. панҷумин эълон мегзарем. эълони панҷумон Opel Astra F солаш 94 айни ҳол дар шаҳри ҳисор қарор дорад. 15,000 сомони нарх дорад. бензин ва газ дора бардоро. мотор 1.6, коробка бошад механика. рақамои 909 88 43 27 марамат занг бизанед. мошин агар бигӯем ки зайгӣ надора ёки хиравшидагӣ надора, 100% дурӯғ мешавад бардоро. ай бензинрезира
наву калпачокаш паридаие, рангаш сирх, краска талабай. Хадаваш не ки зура мегам, газ бензин кор мекунад, утилизатсия дорад, не ки ҳуҷҷат надорад. Шашм эълон мегзарем. Эълони шашмин бардро Daiwo Nexi ира соли 1994 айни ҳол дар душанбе инам қарор дорад, бардорое ки то ҳамин қадар нарха мақсад зуртон мерасид 13500 сомонӣ марҳамат нарх. Документи 4 моҳа дораву утилизатсия дорад. Дига шарт нест, бардоро гуфтан аз назаргузаронӣ аз шумо. Механика коробкаш мотори 1.6 бензини газ. Дар душанбе 13500 сомонӣ нарх дорад. Рақамҳои 003 34 54 54 маромад занг бизанед. Рангаш ранги нақрагие, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор соат барин, коробка бошад чоткакаи, хадовиш сос, 4 балонаки пачкаам гирифта зайге. ҳафтум эълон мегзарем. Daiwo Nexi ира солиш бошад 1996 айни ҳол дар душанбе аст. 96 сол. ҳуҷҷат ва утилизатсия надора. Шумода ана ҳамин чиз бисёртар зарур ҳаст бардоро. ҳуҷҷат ва утилизатсия надора. Ягон ҷош кандагию варид ҳам надора мега акамон. бениҳоят ҳолат сасаша хуб нигоҳ кардаги акамон то ҳамин имрӯза яъне 15500 сомонӣ 96 дар душанбе. Бензини газ, коробка бошад механика, рақамҳои 902 17 охириш 46 маромад занг бизанед. Рангаш сафед, дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка хадовиш 100%, 4 балони 70%. муомила боз аст хатон. ҳаштум эълон мегзарем. боз Daiwo Nexi ира ҳам бардоро солиш 1996 ин ҳам дар душанбе аст. нарх ҳамон нарх, ҳамин қадар ки соҳибмулкҳо гуногун ҳастанд бардоро, яъне ки соҳибои мошин диган. иам ҳамун нархай. ҳолати техникиш хуб аст, ҳуҷҷат ва утилизатсия лекин ин надорад. сӯрохташ нафурӯхта мешавад, сум дар кора мега. рости гап, агар харидори аниқ боша мега биёен марҳамат кен дар хонаш акамон меҳмонтон мекуна. ана и башо бардоро мотор бинехтон тозаги мотора 13500 сомонӣ боз муомила. бензини газ, мотори 1.6 механика коробка, рақамҳои 005 57 13 13 занг бизанем. марҳамат ҳамд ватсап ҳамдастӣ. нӯҳум эълон мегзарем. любителои Daiwo Tico. Daiwo Tico ҷон куҷо даем бардоро? ғарибачаҳо бисёртар шумо да маъқулам намедонира. дар кӯни бодом аст. 97 сол. мошинча майда ки кам расходи хишро ки баъзе ба ки сирхак. 27300 нарх. бензини холӣ, мотори 08 гуфтам. мотор 08 як ҳам не. коробка автомат. рақами 987 96 72 54 занг бизанем. ҳолат нав, дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин чанд сол буд мея гараж дахо буд, яъне ҳозӣ соҳиби аниқаш дами ғарибӣ ҳастай. додарош хати муомила кунем бардоро. даҳум эълон мегзарем. вақти зиёд шуморо гирифтан шарт нест. фикр ақидатона ҳатман дар комментария бинависонед. Daiwo Nexi солиш 1996 айни ҳол дар кӯни бодом аст. дар кӯни бодом 16500 сомонӣ нарх, боз муомилаи беҳтарин. бензини газ, мотор вапше кам расходи расходи иштия короче бардоро. мотор 08 хеле мешавад. механика коробка, рақамҳои 972 26 11 44 маромад занг бизанед. шербачаҳо рафта аз наздик бубинед. ҳолати хуби техникида қарор дорад. ҳуҷҷатҳо ба тартиб дароварда шудагӣ. муомилаш аз шумо. шербачаҳо жалка нест. илтимос лайкчаро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. аз шумо ягон чиз намерава. бардорои ғариб, фикри ақидатон дар комментария бинависонед. аз кадом модели автомобил дар кортон ҳаст, то чанд қара мақсад зуртон мерасад. насиб бошад пешниҳод мекунем.
ва шахсоне ки автомобил доред дар омада комментариро кам кам бихонед. Аз ҳамон намуди автомобил бошад мо дар пешниҳод ки не инам хеле дар реклама меонем дар кӯтоҳтарин муддат яъне ки савдо мекунем. Ба шумо ташаккур мегӯем то ҳамин дам бо ман будед. тамошо кардед. навора миннатдор. то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошем дӯстон.